Ассалому алайкум ба ҳама бинандагони канали Абдуллотиҷӣ, ҳама нафарҳое ки канали моро ҳама вақт дастгирӣ мекунед, комментариҳои хуб менависед, ай ҳама беҳтараш бовар карда билет мехарен. Имрӯз дар аэропорти Шереметова қарор дорем, хостем ай вазъияташ камтарак шумода маълумот расонем. Чӣ хеле ки дар видеои пештара менавистем ки аэропорт Шереметова дар видео ки бигем худмонам кам видео мекардем, ай сабабе ки ай Шереметова фақат бохтар парвоз мекуна, яъне Душанбе, Кӯлоб, Хуҷанд парвоз намекуна ва хостем бием барои нафарҳое ки бохтар парвоз мекуна видео кунем. Ва чун ҳама вақта номероя мемонем барои билет, агар як дақиқа стоп кунем, подписатся у лайка биҷиқен, дастгирӣ беҳтарин мешава, ай ҳаматон миннатдор мешем. Хоб мерем видео мекунем ва шумода мерасонем. Аввалан бигем ки дим этаж ки баромадем, рост ҳами онлайн таблоро нигоҳ мекунем, рейстон навистагиай ва бисёртар бигем рейсҳои бохтар ай ҳами стойкаҳо сар мешава ки мегузаранд мераванд ва баъдан хитоне набинем ки ягон проверка ягон чи нест, метавонем ки спокойно ба ҳазур бигардем ва баъдан нашуд чиш маълумот расонданӣ будем. Ҳами нафарҳое ки аэропорти Внукова бигем рейси ЮТР да билет дорен, ҳаракат кунем багажтон камтар боша ки ҳар рейс як одам ду одам бигем ки мемонанд. Ай ҳами сабаб барое ки 1 кило багажшон зиёд мешава, ЮТР ҳамихи функсия дора ки 1 кило багаж зиёд шава, 1 кило ҳам зиёд шава багаж ҳисоб мекунам, мақсад то 20 килои дигара. 1 кило багажшон зиёд мешава, 1 килои дигар ручной 3000 мегира, 8000. Ҳамихеле ки вақти багажшона месупоранд, дигар наметиҳаншона ки ҳамун бори зиёдтишона мақсад бигиранд, камтар кунанд. Барои он пеша регистратсия сар шидан боротона бинен ба ҳазур ва баъдан регистратсияда бигзарем. Хоб бо мебинем камтар маълумот мерасонем шумода. Ва вақте ки омадем терминалша аҳамият битем ки терминали АIB ки мақсад терминалош иш хела дуранд, апаздад накунен айрес, аҳамияти ин билета. Ва вақте ки омаден ай якум этаж бигем ай даромадгоҳ ки даромаден, дасти рост бинен одамое ки мебиёянд встречаткунӣ ва одамое ки парвоз мекунанд. Ҳозир мо дар дуюм этаж қарор дорем ки дуюм этаж мебуроен табло мебинен, ай кадом стойка регистратсиятон сар шидаги мебинен, мерен стойка регистратсиятона мегзарена ва ҳамихе рост мерем бигем зал аждани медуроен ва агар як дақиқа стоп кунен, подписатся у лайка биҷиқем, мо дар дастгирӣ беҳтарин мешава ки ай ҳаматон миннатдор мешем. Барои билет ҳам номерҳо бигем ай аввали видео то охиршам мондем, метавонед телефон кунед пурсе. Боқӣ паноҳи Аллоҳ, хитона эҳтиёт кунен бошем.